вале мутобиқи тағйиротҳои нав дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол то муддати 2 моҳа нафарҳое ки соҳиби 2 фарзанд мебошанд аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. Баъдан номи шуморо тоза мекунам. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, оиди як қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат мекунем ки бениҳоят донистани шумо муҳим мебошад. Ба ҳамин хотир видеоро дастгирӣ кунед ва то охир шаб бо диққат тамошо кунед. Тамошобинони азизу гиромиқадр, фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурси 99 рубла рафтесай. Нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардесен, барои дастгирӣ кардани канали мо якдонаи инами ҳозир будроен билет бихаред. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис меброяд. Сумтона партоен ва чектона дар ҳамин WhatsApp равон кунед. Бародарони азиз, билет кам мондагия, я ҳаракат кунед, дастгирӣ кунед, ма финала аниқ мекунам. Конкурси ма ҳамагӣ 27 дона приз дорад. 3 та мошин, телефон, конвертҳои пулӣ. 3 нафаре ки билети бисёр мехарад, бо алоҳида тӯҳфааш дорем. Қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имзои қарори ҳукумат воридоти мошинҳои бароришашон то соли 2013-ро манъ кард, ки баъди 2 моҳ мавриди амал қарор мегирад. Қарори манъи мошинҳои бароришашон то соли 2013 аз сӯи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул ва ба имзо расид. Дафтари матбуоти раиси ҷумҳурии Тоҷикистон тавзеҳ дод, ки мақсади ин қарор таҷдиди парки нақлиётӣ ва беҳтар гардидани сифати хизматрасонӣ мебошад. яъне ки бо қарори нави ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз иҷа пас мошинҳое ки вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мешаванд, бояд солшон аз 2013 боло бошад. Муқаррароти қарор нисбат ба автомобилҳои барои интиқоли мусофирон, автомобилҳои сабукрав, автомобилҳо барои интиқоли борҳо ва автомобилҳои таъиноти махсус дошта татбиқ мегардад. Манбаъ таъкид намудааст ки айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон теъдоди зиёди воситаҳои нақлиёти кӯҳна дар истифода қарор доранд. Бародарони азизу меҳрубон, як бори дигар ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки айни ҳол то муддати 2 моҳа ба мисли пештара мошинҳои аз соли 2005 боло ворид шидан мегиранд, вале 2 моҳ пас аллакай дигар аз соли 2013 боло боша мошин баъдан иҷозат метиҳанд ки вориди Тоҷикистон шава, растамошка карда шавад. Тамошобинони азиз, хостум ки ин хабари муҳима ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонам то огоҳ бошед. Акнун ба қисми хондани комментарияҳо мегзарем. Дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. Нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор доред, агар бихоҳем ки ба границаи Қазоқистон сафар кунед, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг бизанед ва ҳатман айноми ма гап занед, бо нархи арзон ба граница мебарад. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ма 5 сола депортом, 2 фамилия ҳам депортом, яташ кӯшид, яташ маҳкам, ман метавонам Россия бурам. Дар ҳолате ки ту ному фамилията иваз карда бошӣ ва ҳамун ному фамилияи ивазкардагии тира Федератсияи Русия огоҳ нашида боша, бале ба ному фамилияи пештара метавонӣ ки ба Федератсияи Русия сафар кунӣ. Як каси дигар нависонда: чанд ҳазор билетаи бозида. Дар конкурсе ки айни ҳол канали мада рафтесай, ҳамагӣ 7500 дона билетай ва ба дастгирии шумо аллакай 60% билетҳоро мо фурӯхтем. Я ҳаракати дигар кунем бародарои азиз, ба хотири дастгирӣ кардани ма ҳозир пауза кунед, бидроен билет бихаред. Гул нависонда: ассалому алайкум, ману шавҳарам ҷудо шудагем. Ман мехостам барои муолиҷа кӯдакма ба Москва барам. Падараш иҷозат намедиҳад барои гузаштан аз сарҳад. ҳоло он ки танҳо 200 сомон алимент месупораду дар тарбияаш иштирок намекунад. Фарзанд вақте ки ба номи падар боша, шумо бе иҷозат, бе давернес наметавонед ки фарзанда аз ҳудуди Тоҷикистон берун бароред. Новобаста аз ӯе ки шумо барои муолиҷа сафар мекунед ё барои ягон кори дигар, то падар иҷозат натиҳад мумкин нест. Мастер нависонда: ассалому алайкум ака, ма 2 кӯдак дорам, хизмат мебаранд ё не? Пешакӣ раҳмат. Нафарҳое ки соҳиби 2 фарзанд мебошанд, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, созен тинҷен, мо ҳама вақт дастгирӣ деҳем. Як савол дорам, ҷавоб битен ака. Пешакӣ раҳмат. Мега ки пули воени билет қимат мешидай, 52000 сомонӣ. Ҳамин ростай ҷавобша интизорум ака.
вақте ки тағйироти иловаҳо ворид шид, ҳамин чиз дар қонунгузорӣ бо тарзи навиштаҷот ки омад баъдан дурустай. Айни ҳол дар ягон ҷо вуҷуд надорад ҳамин гап ва пешниҳодам шидагӣ нестай. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум брат, ман ай Москва биромадагӣ нестам, мара қапидагӣ нестам, лекин виезди маҳкам кардагиянд. И хеле рам мешавад. Ман дар чандин видеоҳо мегӯм ки бе ягон причина виезди муҳоҷироро маҳкам мекунанд. Бисёри нафарҳо ҳар гап менависонанд баъд дар комментария. ҳастай дар ҳақиқат ҳамихеле ки бе ягон причина запрет на виезд мекунанд ва дар ҳолате ки ягон асос надоранд, шумо метавонед муроҷиат кунед ба мақомоти болоиш, яъне ки ба прокуратура дар Федератсияи Русия, ва шумо бо тариқи адвокат исбот мекунед ки ягон нарушения надоред, ягон ҳуқуқ вайронкунӣ кардагӣ нестен, баъдан номи шуморо тоза мекунанд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, мегӯянд донишҷӯро ба хизмат даъват намекунанд. Ай призиви тирамоҳӣ, ҳамин ростай? Донишҷӯ дар ягон вақт ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавад. ҳоло он ки агар аз донишгоҳ хориҷиш кунанд, баъдан даъватш мекунанд. Тамом бародари азиз. Як каси дигар нависонда: якаи сорбон ҳамин саволи ман як ҷавоб де. 5 октябри 27 медоранд, хизмат мебаранд, илтимос ҷавоб де ака. 5 октябрда ки 27 сола бошад, баъдан аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешавед. Нуриддинов нависонда: ассалому алайкум ака, хизмат 30 сола шуда ё дуруғ ай? Ду фарзандро мебаранд хизмат, илтимос ба саволам ҷавоб ден ака. Пешакӣ раҳмат барои ҷавоб. Бародарои азиз, то 30 солара нашидай даъваткунӣ ба хизмат ва ду фарзандроам ба хизмат намебаранд. Боз як каси дигар нависонда: уқа реклама накун. Мо айни ҳол манбаи даромадмон аз ҳамин YouTube 1 сум 2 сум пуле ки ҳастай, ай ҳамин рекламаҳо мебошад. Ба ҳамин хотир ҳамин чиза строго судид накунед бародаро. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи сорбон, худованд шуморо нигаҳбон бошад. Аз шумо мехостем дар бораи авфи муҳоҷирон хабари хуб медодем. Бародари азиз, дар бораи авфи муҳоҷирон тақрибан 2-3 рӯз пеш видео кардам ва чи информатсияе ки буд ҳамон қадар буд, ҳамаша фаҳмондум. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, диюм бора менависам як савола. Мегуфтанд ки одамони 28 солара ба артиш даъват мекунанд, мегӯянд то 29 солара мебаранд. Ин гапҳо то куҷо ҳақиқат дорад? Ман дар ҳамин бора қариб ҳар рӯз гап мезанам, охир ба ҳамин хотир намехоҳам ки саволҳои такрорӣ пешниҳод кунем. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва ӯҳдадориҳои ҳарбӣ, тибқи моддаи 37 синни соли даъват аз 18 то 27 муқаррар шудагиаст. Ин чиза қонунгузорӣ муайян кардагиаст. Ин гап ай ҳаво омадагӣ нестай. Ба ҳамин хотир ҳар чизеро ки қонунгузорӣ тасдиқ кардагиаст, ба ҳамон чиз бовар кунем. Тамом бародаро. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.